дар иҷлоси 11-ми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд давлати шашум муовини раиси шаҳри Хуҷанд Бахтиёр Боқизода оид ба рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 майи соли 2020 дар бораи барномаи саноати кунунӣ бо сурати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 дар шаҳри Хуҷанд маълумоти муфассал дод. иттилоъ дода шуд ки баҳри амалӣ намудани нақша чорабиниҳо дар шаҳри Хуҷанд шумораи корхонаҳои истеҳсолии хурдумиёна дар соли 2020 165 адад, дар соли 2021 174 адад ва дар 5 моҳи сипаригаштаи соли ҷорӣ ба 177 адад расонида шудааст. Илова ба ин таъкид карда шуд ки дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти саноатии шаҳр саҳми соҳибкорони инфиродӣ низ назаррас буда, дар шаҳр шумораи онҳо то ба 410 адад расонида шудааст, ки ин нишондиҳанда барои устувории таъмини талаботи бозор заминаи мусоид мегузорад. дар натиҷаи фаъолияти пурсамари корхонаҳои саноатии шаҳр ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ давоми соли 2020 1 миллиард 492,7 миллион сомонӣ, соли 2021 1 миллиард 508,9 миллион сомонӣ ва 5 моҳи соли 2022 562 миллион сомониро ташкил додааст, ки он нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти шаҳрӣ аз 24 то ба 29% боло рафтааст. маврид ба тазаккур аст, ки дар ин давра дар шаҳр номгӯи маҳсулотҳои истеҳсолшаванда низ 35 намуд зиёд шуда 135 намудро ташкил медиҳад ва дар навбати худ ба кам шудани маҳсулотҳои воридшаванда боис мегардад. дар идома ҳамзамон таъкид карда шуд ки саноати кунунӣ бо сурати мамлакат яке аз ҳадафҳои олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бо ин мақсад солҳои 2020-2025 солҳои рушди саноат дар кишвар эълон карда шуд. дар доираи ин солҳо дар назар аз корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ бунёд карда шуда нафарони зиёдеро бо ҷои корӣ ва маҳсулоти воридотиро ба содиротӣ иваз намоянд. барои амалӣ намудани чунин иқдом аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Хуҷанд аллакай нақша чорабиниҳои махсус тартиб дода шуда корбарӣ идома дорад. дар умум дар натиҷа андешидани чораҳои судманди ин давра ҳаҷми маҳсулоти саноатии содирот карда шуда аз тарафи корхонаҳои шаҳр ҳамагӣ 788,3 миллион сомониро ташкил дода аз 25 то 32% зиёд шудааст. бояд зикр намуд, ки ворид намудани технологияҳои муосири истеҳсолӣ боиси он гардид, ки маҳсулотҳои истеҳсолшуда то рафт ба рақобатпазирӣ дар бозорҳои хориҷ мутобиқ гардида миқдори корхонаҳои содироткунанда низ 17,6% зиёд шудааст. ин нишондиҳанда дар охир барои зиёд шудани маҳсулотҳои дорои арзиши иловадошта заминаи устувор гузошта истодааст. иттилоъ дода шуд ки соҳаи саноат дар иқтисодиёти ҳар як кишвар нақши муҳим дорад, зеро рушди ин соҳа дар таъмини иқтидори захиравии иқтисодиёт ва равандҳои такрористеҳсолии он, фароҳамсозии вазъи устувори иҷтимоӣ, ҳамчунин баланд бардоштани сатҳи некуаҳволӣ ва сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ нақши калидӣ мебозад. зимни баррасии масъалаи мазкур аз тарафи раиси шаҳр Фирдавс Шарифзода доир ба раванди татбиқи барнома зиёд намудани иқтидори истеҳсоли соҳаи саноат, ҳолати бақияи маҳсулоти истеҳсолшуда, иҷрои ӯҳдадориҳои корхонаҳои саноатӣ, таъмини истифодаи иқтидорҳои мавҷудаи саноатӣ, аз ҷумла ба кор даровардани корхонаҳои мавсумӣ ва ғайраҳо пурсиш ба амал оварда шуд.